1250 нафар аҳолӣ. Ҳарорат 2 нафар. Калон, майда? Хушвақт Содиқов оиди вазъи сиҳатии аҳолӣ ва пешгирии интиқол ва паҳншавии сирояти нави коронавирус маълумотҳои тозаро аз минтақаҳо ба қайд мегирад. Кормандони марказҳои саломатӣ дар деҳот аз натиҷаи дар манзилҳои истиқоматии сокинон гаштаашон тариқи телефон хабар медиҳанд. Ин маълумотҳоро ҳамарӯза Хушвақт ҷамъ меорад. Ҳамарӯза мо ҳамшираҳои тибби вилоявиро сарҷамъ карда, бо онҳо корҳои дирӯзаро ҳаллу фасл карда, барои имрӯза мо маслиҳатҳои муфида дода, онҳоро ба хизмат сафарбар мекунем. Онҳо ҳамарӯза ба хонагашта фаро гирифта мешаванд, аз ҳолу аҳволи мардум хабар гирифта, ҳамарӯза ҳисоботошонро оварда ба мо месупоранд. Хушвақт Содиқов ҳамчун духтур бо беморон робитаи зич дорад. Ӯ низ ин бемориро аз сар гузаронидааст. Дар беморхона не, дар хона табобат гирифтааст. Муддати 7 рӯз бистарӣ шудам, дар хона табобати хонагӣ гирифтам. Баъди он саломатиам беҳтар шуд. Дар хона табобатҳои доругиам гирифтем, пешгириам кардем, аз ниқоб истифода бурдем, дастомонро сари вақт бо собун, бо маҳлулҳои антисептикӣ тоза кардем. Хоб, худам танҳо меистодам. Бале, ҳуҷраи алоҳидада меистодам. Ҷои истиқоматии Хушвақт шаҳраки Ҳулбук, маркази ноҳияи Восеъ аст. Маҳаллаи ба номи Умари Хайём яке аз маҳаллаҳои сераҳолӣ мебошад. Сокини ҳамин маҳалла Чинигул Абророва мегӯяд, ки ин бемориро дар ҳолати вазнин аз сар гузаронидааст. Ман 15 рӯз дар ин касал хоб кардам. Ягон фарзанд ма, ягон каса дар ҳам дуромаданӣ намонд, мусфед ма намонд. Ҳамаш ба ҳами чӣ қади банда қад медурам пешам намемонд. Ҳамун хонаи дурунгӣ дар хоб будам, бехизот, ягон кас ба ҳамун хонаи дурунгӣ раҳ намедодам. Тибқи қарори раиси ноҳияи Восеъ оиди пешгирии бемории коронавирус, дар ситоди ноҳиявӣ, дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ситоди дохилии идоравӣ амал менамоянд. Дар маҳаллаи ба номи Умари Хайём Ҷоншод ҷонишини раиси кумитаи маҳалла. Ӯ мегӯяд, ки дар маҳаллаи онҳо оиди пешгирии бемории коронавирус аз ҷониби ҷамоати шаҳрак ё соҳаи тандурустӣ ягон кор анҷом дода нашудааст. Он чизе, ки барои пешгирии ин беморӣ кардан, бо кӯмаки худи сокинони маҳалла карда шудааст. Ин маводҳои тарғиботиро оиди пешгирии бемории коронавирус ба онҳо мо пешниҳод намудем. Он маълумотҳое, ки оиди ин беморӣ сокинон медонанд, мегӯянд, ки аз телевизор шунидаанд. Қариб як сол мешавад касалора. Албатта, ҳар рӯз гуфтеса дар телевизор, радио. Агар мусулмон одам боша, амура чӣ мекуна? Иҷро мекуна. Ноҳияи Восеъ дорои 69 деҳа мебошад. Аз рӯи харитаи ҷойгиршавии аҳолӣ, ки аз ҷониби Маркази назорати давлатии санитарӣ эпидемиологии ноҳияи Восеъ тартиб дода шудааст, муайян мегардад, ки ин беморӣ дар ҷойҳои сераҳолӣ бисёр ба қайд гирифта шудаанд. Ҳангоми ворид шудани як бемории илтиҳоби шуш ё ковиде, ки дар ноҳияи Восеъ ворид мешуд ва мо онро ба қайд мегирифтем, ин дар аввал хеле мушкилотҳои зиёдро ба бор меовард. Ва аллакай имрӯз хуб шудааст, ки ин мушкилиҳо ҳама паси сар шудааст, яъне ки аз байни мардум таҳаллука рафтааст. Ин пеш аз ҳама аз байни мардум рафтани таҳаллука барои табобату пешгирии духтурон ин як беҳтарин шароити мусоид мебошад. Чуноне ки шумо мебинед, аллакай мо ҳудуди ноҳияи Восеъ, ки яке аз ноҳияҳои калонтарини минтақаи Кӯлоб ё ин ки вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад аз ҷиҳати аҳолӣ ва аз ҷиҳати масоҳат, ин ноҳияро бо сарҳадҳо мо муайян кардем ва муайян кардем, ки дар куҷо беморӣ зиёдтар дида мешавад ё ки ду ё се беморие ки ҳаст. Аллакай мо оиди бемориҳо бояд корбарӣ намоем ва ҳангоми корбарӣ намудан тамоми духтурони эпидемиолог ё ин ки вогиршиносое, ки мо дорем, ба он марз равона мекардем ва муайян кардем. Дар якҷоягӣ бо духтурони тибби оилавӣ ҳамаи сатҳи ана ҳамун деҳа, кӯчаву хиёбонҳоро муайян кардем барои пешгирии беморӣ. Хоб, дезинфексияи ҷориро ё ин ки безараргардонии ҷорӣ ва хотимавиро дар ҳар як хонаву манзилу маконҳо ба анҷом расонидем, ки имрӯз ба ин қадар муваффақиятҳо ноил шудем. Ва хуб аст, ки моҳи октябр аллакай дар ҳудуди ноҳияи Восеъ ягон Шумораи бемории коронавирус ба қайд гирифта нашуд. Он чизе ки шуд, ин бемории мавсимии илтиҳоби шуш буд ва вобаста ба ин беморӣ ҳам дар якҷоягӣ бо духтурони тибби оилавӣ корбарӣ намудем. Яке аз чорабиниҳои ситоди ноҳиявӣ барои пешгирии бемории коронавирус ин хонагаштакҳо мебошад. Тибқи дастурамали ситоди ноҳиявӣ дар маҳаллаҳо кормандони тиб вобаста карда шудаанд. Майсара Алимхонова, корманди тиб, дар маҳаллаи ба номи Умар Қаюмов вобаста карда шудааст. Ин лаҳза ӯ аз минтақаи хизматиаш баргаштааст. Бо ӯ дар бораи кораш ҳамсӯҳбат мешавем. Касалиёра хай, мисол, ам дисмо расидагира, ҳами якду нафаршам 10 рӯз саҳари вегаша рафтам, рехтам. Хай, пӯшокҳои муҳофизатим додан, антисептикум додан, перчаткам додан, пӯшокҳоям хеле муҳофизатӣ қатӣ рафтам, ёрдамшон кардам. Саҳари вегашона рехтам, хизмат кардам. Я хай, панҷ шаш нафар буданд. Хай, худшонам мерафтам, нигоҳу биншон мекардам, ду таами вазминша тавбат кардам. Моҳи ноябр муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Восеъ, дар ин шӯъба бемории COVID-19-ро муайян месозанд. Инҳо беморони нав мебошанд. Барои муайян намудани бемории коронавирус шӯъба аз воситаҳои оксиметр, ҳароратсанҷ, тестҳои озмоишӣ барои муайян намудани антителаҳо беморонро аз санҷиш мегузаронанд. Кормандон гуфтанд, ки ин воситаҳое мебошанд, ки муассиса бо кӯмаки Вазорати тандурустӣ ҳамин моҳ дастрас намудааст. Дар аввал мушкилот дар ҳамин буд, ки бемориҳоро пинҳон мекарданд. Мисол, мо сари вақт дарёфт карда наметонистем. Баъде ки, мисол, табобат пайдо шуд, мисол, роҳи пешгириш пайдо шуд, ма мардум фаҳмондадиҳӣ кардем, тарсу ваҳм ки аз дили мардум баромад, ҳозир дигар мушкилӣ надорем. Ҳозир мушкилӣ надорем. Ҳозир хушбахтона тестҳои оҷилӣ дорем, доруворӣ дорем. Мисол, шахсона, мисол, беморҳомона бо доруворӣ таъмин карда истодаем, таҳлилҳоро сари вақт гирифта истодаем. Барои аз ҳамин сабаб беморҳои мо сари вақт шифо меёбанд. Ба ғайр аз Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, боз шахсони саховатманд буданд, хоб, ташкилотҳое буданд, ки, мисол, ба мо дорувориву, мисол, дастпӯшак, ниқобҳоро, мисол, маҳлулҳои антисептикӣ, ҳама ҳаминро мода таъмин карданд. Аз ҳамин сабаб кори мо боз хубтару беҳтар шуд. Дар ситоди ноҳиявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти нави коронавирус дар ноҳияи Восеъ Хушвақт Содиқов котиби ситод мебошад. Дар муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия аъзоёни ситод ҳамарӯза ҷамъ меоянд. Дар машварати навбатӣ натиҷаи кори якрӯзаашонро ҷамъбаст менамоянд. Ситоди мазкур бо мақсади амалӣ намудани чораҳои зидди эпидемикӣ ҷиҳати пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти нави коронавирус COVID-19 дар асоси қарори раиси вилояти Хатлон аз 20 марти соли 2020 ташкил шудааст. Асосан вазифаи мо хонагаштакҳоро пурзур кардан, дар байни аҳолӣ роҳҳои пешгирии ин бемориро фаҳмондан додан мебошад. Мутаассифона, аз рӯзҳои аввали беморӣ дар байни мардум тарсу воҳима вуҷуд дошт. Дар муддати кӯтоҳ ҳамин роҳҳои пешгирӣ, роҳҳои табобати беморӣ муайян шуд ва мо, табибон ва ҳамшираҳои тибби оилавӣ, ин дастуру супоришҳои Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистона ба мардум бурда расондем. Яке аз чораҳои дигар оиди пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти коронавирус ин бурдани корҳои тарғиботӣ, ташвиқотӣ миёни аҳолӣ мебошад. Ин лаҳзае аз фаъолияти тарғиботии кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷойҳои серодам аст. Дар ин варақаҳое, ки ба одамон тақсим карда шуданд, роҳҳои пешгирии ин беморӣ ба таври сода ва фаҳмо навишта шуданд. Ҳамин гуна чорабиниҳои оммафаҳмонӣ оиди пешгирӣ ва интиқоли бемории COVID-19 аз ҷониби ташкилотҳои ҷамъиятӣ, дастаҳои ихтиёриёни назди бахши кор бо ҷавонон ва варзиш мунтазам бурда мешаванд. Дар ҳар як деҳа, дар ҳар як кӯчаи шаҳраку ҷамоатҳои деҳот аз тарафи духтурони тибби оилавӣ хонагаштакҳо ба вуҷуд меояд. Инчунин дар ҳудуди шаҳрак, дар ҷойҳои серодам, бозору мағозаҳо аз тарафи духтурони тибби оилавӣ, хоб, духтурони марказҳои назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ, инчунин дигар ташкилоти муассисаҳое, ки аъзои ситод ҳастанд, имрӯзҳо оммафаҳмонӣ рафта истодааст ва мо бо ин натиҷаҳои хуб ноил шуда истодаем. Вазифаи асосии хонагаштакҳо ба ҳар як аҳолӣ, ба ҳар як хона даромада, ба ҳамон аъзои оила роҳҳои пешгириро фаҳмондан. Масалан, фаҳмодан дар кор буд, ки мисол аз тарс воҳима накунанд, беморӣ табобатшаванда аст, роҳҳои пешгириш пайдо шудааст. Дар Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии ноҳияи Восеъ оиди пешгирӣ ва паҳншавии бемории коронавирус Абдуқодир Сафарзода мегӯяд, ки аз ҷониби кормандони онҳо ҳама чорабиниҳои профилактикӣ саривақт гузаронида мешаванд. Мушкилӣ дар самти ба қоидаҳои беҳдоштӣ риоя нашудан аз ҷониби сокинон мебошад. Мушкилии асосие, ки имрӯз ба назар мерасад дар ҳудуди ноҳия, ин аз баъзи аз ҷониби бисёри шаҳрвандон набастани ниқоб ба мушоҳида мерасад. Қодир Сафарзода ва Хушвақт Содиқов ҳамчун аъзои ситоди ноҳиявӣ, шахсони масъули ин соҳа, барои пешгирӣ ва паҳншавии бемории коронавирус аз ҳамаи сокинон хоҳиш доранд, ки қоидаҳои беҳдоштиро ҳатман риоя намоянд, аз ниқобҳои муҳофизатӣ ва дигар қоидаҳои муҳофизатӣ истифода намоянд.